Нозир ро Сунатулло Мирзоев, марамат ронанда ҳуҷҷатҳоро пешниҳод кунед. Салом алейкум, марҳамат. Солои нав хати. Ташаккур. Солои 2020 муборак. Раҳмат, шумодам муборак шавад. Ассалому алейкум, бародар. Ассалому алейкум, бародар. Ва алейкум ассалом. Солои нав муборак. Раҳмат ба шумо. Меҳмон ҳастем. Меҳмон ҳастем. Мутара ҷавоб те бирем мо охи кор дорем. Мутар путар нака бира меҳмонӣ хта бира бача. О бародар охир. Бара даҷот биши мегум. Аҷоиб одам буде шумо. Командир? О командир ҷон. Аҷоиб одам будааст. О мо ягон гуноҳ накардем ку. Мошини тамғаи Мерседеса ки хабар расон? Шумо хабар расондем. Гуноҳ кардем? Э не ма ай оина нигоҳ доштум ай Мерседес дига мошина хабар расон сан хай кар рафт. Командир ҷон, о мо гуноҳ накардем ку. Бале охир ҳеҷ гап. Гуноҳ накардӣ? Не? Гуноҳ накардӣ, а? Э не. Э, мо дар ихина ки месем шуморо нигоҳ карда ки шумо кай гуноҳ мекунед. Тайёр шуден, акаҷон? О, о. Акаҷон, мегӯм я се банкатон битун барен дамҷа кати бачаҳо бихӯрен. Э, Малиша ҷон, дар кор нест, ҳама Москва даст ай магазино мехарем. Ака, акаҷон, айхимон дигар айда. Медонам ки айхимон дигар ба мазай. Неке борому аз бини бадай охи. Хай, майла, акаҷон. Сумкатонро тайёр кунам? О, о, либосом ҳамаша дар як ҷо буги тайёр ки сумка. Майла, майла. Ман хонаи тағо мерам, як дуо мегирам мебиём. Майла, майла. Майла? Майла, акаҷон. Э хуш омадӣ, Саъдиҷони. Раҳмат, Ағоиҷон, раҳмат. Бовар ки хирсан шидам ки ҳамтари ҷиян дору. Раҳмат. Гӯш ку бачам насиҳатора. Аз шаш кас шаш чиз пурсидан ғалатай. Фаҳмидӣ, а? Айбой пул. Айбой? Айбой пул. Ай духтаракои зебо гул. Ай дузанда сӯзан. Ай гурусна нон. Ай талбанда хайр. Ай душман мадад пурсидан ғалатай бачам. Фаҳмидӣ? Анамиро дар калат ҷо кун. Бо чаҳор чизро боз натавон гирифт. Чор чизеро ки рафт, дигарро гирифтан намешавад, баргардонда намешавад. Сухани гуфтаро, тири андохтаро, умри гузаштаро, қазои рафтаро. Фаҳмидӣ бачам? Ҳамеша асли пок, дасти пок, ризқи пок, дили пок дошта бош, ё ҳамаш нишонаи хушбахтист. Фаҳмидӣ, а бачам? Қандота буда. Э, тағоҷон, раҳмат, раҳмат. Мегӯм, тағоҷон, бирам биём базам бигирам. Мешава. Қандот ана мои зиндаги ҳаёт. Гӯш ку бачам. Рафти ҷои кор таёфти, ҳо дидав дониста. Нигоҳ ку чанд бор. Бифаҳм қати кадом одам кор мекунӣ чӣ хеле бачам. Маблағҳои ҷамъ кардагита хушру очаҷонда ё отаҷон равон кун. Фаҳмидӣ? Ҷамъ кунад, бо биён хушру ба обрӯ занат бита меҳнати ҳалоли худат қатӣ. Фаҳмидӣ? Бо миёй бо хушкардагии хита. Ҳози духтароам ҳози ёфта намешавад. Қинаи зана ёфтанаш. Фаҳмидӣ, а? Як зане биё ки телефона бомба бифаҳма, интернета гранат. Магарам ай Афғонистон зан бигирем. Аге, муддат фақат шӯхӣ мекунӣ. Бачаи Мамадсоле дохи. Тағоҷон, 3 соат пас мепарам мерам Москва. Дар ҳаққи мо ғарибо як дуо кунем. Дар ҳаққи ғарибшо? Не, арабшо. Кай ғарибшо гуфтам? Ғарибо. А, фаҳмидам. Хайр, дуо мекунем ки бачаам сафари бехатарат бита, соқ саломат бираӣ, ба муроду мақсадот, ба орзуву ҳавасот бирасӣ. Биёй як тӯи калон кунӣ, ҳама дар тӯи иштирок кунем, хирсандӣ кунем. Зани хушрӯ биёӣ. Омин, Аллоҳу акбар. Тағоҷони 50 сомону бигию дар 5 вақт намозу дар ҳаққи мо дуогӯ бош. Не ки 10 сумша бигӣ бача. Не, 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 дорум тағоӣ. Не бигӣ, 10 сумша бигӣ. Барои чӣ? Барои ки ман дар намози бомдод ай хоб хеста наметонам.